ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст боадрон BMW X60 MK аст ки соли бароюшаш 2011 соле ки бензини холия. моторш 4 литра, коробкаш автомат, сайзани мошин мегад бе ниҳоят тоза аст ки ягон камбуди надорад. мошин боадрон полни худ комплектатсия аст ки ягон камбуди надорад. 4 балон пачка аст, кожни салоне, кондитсионер, электропакет, ҳама ҷош кор мекунад. 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат. мошин мегад бе ниҳоят тоза, ягон сарафи задаги пӯшидагӣ надорад. ҳама ҷош кор мекунад. мошин полни худ комплектатсия мегад соҳибшон. срочно мегад мефурӯше бо нархи 250 000 сомонӣ мегад соҳибшон, бо арзонтар муомилаи хуб мешавад. мошина ягон касиста мегад ҳайкана, ба ҳам хотири мошина мегад фурӯш намудиян рақамҳои расияшон наистагӣ. ин мошин дар шаҳри Турсунзода регарда қариб 250 000 сомонӣ конкретно одамони харидор боша мегад, бо арзонтар када метавонад мегад дар рақамҳои расияшон ватсап пайваст доранд. рақамҳошонам кор мекунад ва ватсапшонам кор мекунад. то мехарем дар шаҳри регард Турсунзода ина тамос гирем. кожни салон ҳамаш кор мекунад. балона 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, ҳамаш садфуза. мошин боадрон бе таъриф ки намхали фақат мегири ҳай мекунӣ, ягон расход намекунӣ. ина ҳама видео ва сураташо тамошо кунед, чӣ хел тоза аст. баромад тамос гиред. шумо дам агар намхали мошинаи фурӯшӣ, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки намхали фурӯшӣ дошта бошед, сурат маълумот ҳамаш ро кунед. мо дар видео оянда ин намхел рекламада фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон Opel Astra J аст ки дар кузуфи седан соли бароюшаш 2002 соле ки бензин газ дорад. гази евро 4 дорад. азиз, моторш 1.6 литра, коробкаш механика. мошин мегад бе ниҳоят тоза. мошин сайстани вагони. мошин боадрон дар Тоҷикистон дасти як одам нагаштага. ҳамин мошина нав ба қарибӣ гирифтага астанд. вагони аст бе ниҳоят тоза. электропакет, 4 диска ва 4 балонои пачка, салон тоза, бе ниҳоят мегад тоза. ягон сарапина надорад. ягон сарапина агар дошта боша мегад, аммо пулша мегад минус мекунем. ягон камбуди надорад. мошин мегад бе ниҳоят тоза. дасти як одам гаштага дӯстон. нархи мошина мегад 47 000 гуфтасем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. ҳама ҷош мегад кор мекунад бе ниҳоят тоза. мотор нав, аккумулятори пачка, балонош ҳам мегад пачка мегад, ягон камбуди надорад. мошин бадрон як даст гаштага аст. гази евро дорад. соли мошин 2002 сол, сайстани вагони. 47 гуфтасам, бо савдо мешавад. ин мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. номерои расия, дар номерои расияшон имо ва ватсап пайваст доранд. кадом метавонед мехаред, маромад срочно тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон Toyota Corolla аст ки Дубай аст ки соли бароюшаш 2008 соле ки бензини холия суҷуриш. моторш 1.6 литри пурастой, коробкаш автомат. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска сафед. мошин мегад Toyota Corolla 2 дубайская. 4 диска, 4 балонои 80%, электропакет, кондитсионер, ҳамаш кор мекунад. нашод, хадовой, ҳуҷҷат, ин чизо ягон маълумотош нест. барои ҳамин худатон бо гирифта пурсида мегиред. нархи мошин мега 75 та гуфтасем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошинам дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа қарор дорад. 75 000 сомонӣ. одамони харидор мега биён, аз пеш бо ягон муомила мекунем. ба телефон савдо намешавад. рақамҳои тисиалшон нависага аст. кадоми шумо конкретно харидор бошед, маромад метавонед занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст боадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли бароюшаш 1997 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторш 2 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин мегад нахадор. радной краска, 4 диска, 4 балонои 80%,
электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд элегант аст. дӯстони азиз, тонировкашам 1 сола дорад. мотор элегант, тонировкаш 1 сола, ҳама ҷош 100%. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 55,000 сомонӣ. бо арзон муомилаам дорад. ин мошин дар шаҳри ваҳдат. кадоме ки мехара арзон, кадоме ки алиш мекунад тоқа ба мошинои спринтер. мошинои спринтерои калтаре ки короткиш катӣ мегӯяд мошинаи инам хеле боркаши мерседесои спринтер. кадоме ки дорам мегӯям хеле кати алиш мешавад. кадоме ки сумкати мегире арзонтар мекунад. мошин дар шаҳри ваҳдат маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Opel Astra F8 ки дар кузофи караван советои золотисти соли барои шуш 1997 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. то моҳи июн мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 дискаҳои рамашка, 4.80% дорад. аккумулятор мегӯяд пачка, мошин мегӯяд краска радной ва краскаш мегӯяд навай. мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад. камбудиашон мегӯяд сари вақт мегӯяд алиш кадаги мегӯяд ягон расход надорад. нархи мошина мегӯяд 33,000 сомонӣ гуфтаем. камтарак арзон мешавад. яъне ки бисёри бад намегӯяд, бисёри бад арзон намешавад. камтарак дар назди капоти мошин. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. 33,000 сомонӣ бародарон. кадоми шумо ки ҳама хел Opel Caravan 97 соли хеле радной истифода дидем, хеле мехарен, рақамон мегафон шунависта каса маромад занг занед. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. Opel Vectra B ҳастад ки Opel Doti соли барои шуш 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекард. мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. 4 дискаҳои молодёжни ҷора, 4.70%, моторсоз, аккумулятор, салоншам нормал, яъне хеле радной краска, инам хеле светои ранги асфальт. дӯстони азиз, хитобини номерош транзит. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 21,000 сомонӣ. бародарон азиз, бо ягон сум муомила мекунанд. ин мошинам дар шаҳри душанбе қарор дорад. 95 сол Opel Vectra B, яъне Doti 21,000 сомонӣ. хай камбудиашон нагуфтиян, барои ҳамин худатон пурсида мегиред. дар шаҳри душанбе рақамошон дар поини видео. хоб агар шумо тамомхали мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, телефон, ягон мисол ягон чи дигар боша барои фурӯхтан бародарон азиз, сурат, маълумот, адрес, нархи наво, рақамотон нависта роҳӣ кунед. мо инам хел дар видеои оянда фурӯшта рекламада албатта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. бояд тега ҳастад Toyota Corolla ҳастад ки соли барои шаш 2008 соле ки сӯзишфирош бензини холия, мотораш 1.6 литр, коробкаш робота. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сайстани мошин мегӯяд пачка, кондитсионер дорад, абагирев сидени, автопилот. хоб мошин мегӯяд самофори оригинал. ҳуҷҷатош то декабри соли оянда, яъне ки 11 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд ягон овоз, ягон чиз надорад. мегӯяд бениҳоят тоза ва беовоз мегӯяд, яъне ки тишина, мисол мошин оромона тиха меравад бе ягон звук. нархи мошина мегӯяд 74 та гуфтасем, бо арзон мешавад. ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. бисёри бад не, камтар мегӯяд арзон мекунем. 74,000 сомонӣ дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. рақамои телефоншон тисела бародарон азиз. кадоми шумо ки мехоҳед маромад мошини бениҳоят тоза Toyota Corolla 2008 сол, ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад, старт стоп ҳама чӣ дорад. маромад тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. бояд тега ҳастад Mercedes-Benz C-класса ки сечка светои серебристи соли барои шуш 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду гуфта соҳибшон. 4 диска дорад, 4.70-80%, электропакет, радной краска, хоб монитор ҳамаш 100%. коробкаш механика, дута электропакет, мошинам хеле сайстани. нархи мошина мегӯяд 45 та гуфтасем, бо арзонтарам мешавад. ин мошинам дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад. 45,000 сомонӣ ҳаст бародарон, бо арзонам мешавад. 95 сол. кадоми шумо ки мехоҳед рақамои тисельшон ҳастед, маромад занг занед. дӯстони азиз, хоҳиш дорем ки лайкотон нагузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки доред ҳамин силкаша хеле хоҳиш мекунем ки подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад бародарон. ВАЗ 2106 молодёжни ҳастад ки соли барои шуш
1990 сӯзишвориш бензини холӣ моторош 1.6 литри простой. Коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду. Инам хали радной краска 4 балонаи соз салоншам тоза мошин мегад нахаду ҳамин хел соза бадуназиз. мошин мегад срошна фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ бо арзонтар мекунем ёки ба ягон дигар хел мошино мегад алиш мекунем. ягон мошинои созтар боша мегад бо дигаршам маслиҳат мекунем болоиш алиш мекунем. мошинои созтарак боша мегад дигар хел. кадоме ки сумкато мегира мегад аз 14000 сомонӣ бо муомила мешавад. инашам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 1990 солае ки вазн бистирак 06 молодёжни мошин дар Душанбе пойтахт. рақамҳои телефонашон инашам тисел аст. кадоме мисол харидор бошен марҳамат тамос гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош простой 6 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ. дустар аз мошинам хеле радной краскарам хеле хокистарангай ва мегад фақат амин танаи мошин мегад ам хеле кам кор дорад яъне ки фақат краска мекунен амин хеле камбудия яъне косметический кор дига ҳамаҷош мегад 100% калпак балоно 70% мегад салоншам тоза мошин мегад нахадвай кам танаш дам хеле як краска мекунен яъне кам хел бисёр ҷош кам безиш дагастаем нахоҳи намегад ам хел ҳай мекунен. нархи мошина мегад 18000 сомонӣ гуфтасем бо арзонтар муомила мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳо мегафон шунастае аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен. агар шумо ягон маълумотҳои мисол дигарша хоҳед фаҳмидан рақамҳошонда занг занем дигар маълумотша ба шумо фаҳмода метиҳам. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбадарон бозетага Toyota Corolla аст ки европейка соли барои 6 2008 солае ки бензин газ кор мекард. моторош 1.8 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду абагрев сидени мултирол ҳамаш кор мекунад. кондитсионер электропакет 4 диска ва 4 балонаи нав мошин мегад европейка бениҳоят тоза фақат ами бампери ақиб мегад камтар як ҷош сарапина шикофак дорад дига ҳама ҷош мегад 100%. кузов мегад тоза ягон задагӣ пӯстагӣ надорад. як сарапина фақат танаи бампери ақиб дай ҳамурам яъне замини нестай яъне ки намебинӣ. монитор панитор самбуфер ҳамаш кор мекунад мегад нархи мошин мегад 78000 сомонӣ аст бо савдо арзон мекунем. дига ягон ҷош мегад ягон камбудӣ надорад бениҳоят тоза 2008 сол европейка 78 гуфтасан арзонтар мешавад. ин мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои мегафон шунавистагасае аз ҳамин рақамҳо маълумот дигар маълумотҳои пурраша занг зада гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбадрон бозетага аст Mercedes-Benz C-класс ки светои нам хеле сав соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.8 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду 4 балон мегад нав аст 4 диска электропакет салон тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад ягон камбудӣ надорад мегад соҳибшон 94 сол ҳама ҷош кор мекунад 100%. нархи мошина барон 32000 сомонӣ гуфтасиянд бо агар мошинхар бошен ягон сом муомила мекунанд. не ки илтимос ва хоҳиш доранд ки одамоне ки намехаранд беҳуда мегад нороҳат накунанд одамони коргаранд. 32000 сомонӣ ин мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. кадоми шумо ки мехоҳед рақамҳои тиселшон ҳастае аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша метавонед занг зада гирен марҳамат. агар шумо дар махали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен сурат маълумот адрес ҳамаша нависта роҳӣ кунед мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда.